салом алайкум дӯстон, чӣ хел кунем аз Хитой то 80% арзон заказ кунем? Видеоро то охир тамошо кунед. Подписаться ва лайка фаромӯш накунед. барои дар кнопкаи бологӣ медроем 99 навиштагиай. дар кадомаш ки давра мекунам хат мекашам ҳамоҷода шумо дароен. ина ҳамин страница ҳама молҳои арзоншудаан. 1 сомон, 2 сомон, 3 сомон, 50 дирам. яки 0.80 юан, 0.45 юан, 0.02 юан. ҳозир якташа месанҷем. чанд сомони тоҷикӣ мешавад. ҳамин шапка 1 сомона 18 дирам шуде. Я то 95% арзон шуде. боз метавонем ки пули як чизро дода се чиз гирем. нигоҳ кунем, месанҷем ҳозир. як донаш 0.7 юан ай. ҳозир плюс мекунем, дташ мекунем. д донаш чанд юан мешавад? ду донаш қариб 10 юан шуд. як донаш 0.7 юан буд, ду донаш қариб 10 юан шуд. ҳозир се донаш мекунем, мебинем се донаш чанд пул мешавад. се донаш 1 юан шуд. яъне се донара дар нархи 1 дона мегирем. 1 юан. яъне 1 сомону чанд дирам мешавад тақрибан. ҳозир месанҷем. 1 сомону 51 дирамда се дона чала метавонем ки гирем. яъне 50 дирами донаш меғалта.